Рассият. Ку мардами Декавоз мухлисои тоҷико як ҷаждатон доранд. Эй бача. Хестем умем ҳанг даранга ам Декавоз. Мардами Декавоз. Шарту Сити 2018. Период. Заур. Заур шагдан. Заур акҷон дар Догистон дар. Ози Тоҷикон биран Тоҷикистон. Я Пацани шаҳри Туза. Чиндош. Муҳаммадҷон Қати Шавқат. Шавкат Раҳиму Қати Муҳаммадҷон Якубов. Мезананд. Мо ҳамаи тоҷико омадагем барои ҳамин. Чанд кас омадаен ку бебинам то? Барои дастгир ҳамаш ҳамин тоҷиканд. Шербачаи тоҷикара бинем. Дар қафои мамдаги ҳам тоҷиканд. Дар қафои ман иштаги ҳамаш тоҷиканд. Анами ҳам тоҷиканд. Ҳамаш тоҷиканд. Бачаҳои куҷо мешин? Шарту Сити 2018. Дар Россия чӣ охи? Россияда чӣ? Сартьяга. Сартьяга. Екатеринбург. Екатеринбург Сартьяга. Бачаҳои Декавоз. Декавоз. Коля? Гап да? Ама садаёз ҳами Ҷиянам победит кунад. штат дорем. Тоҷико бизанам баъд Интерио метин. Ай намояндаи Декавоз. Саломат бош. Ҳама интизори бой аст. Ҳатто мо ба навор мегирем. Ҳамаён бое ки дар ин ҷо мегузарад ва имина тоҷиконро ба навор гирифтам. Мо ҳаминҷа рӯи бародаро дар инҷа иштирок дорем ва ҳаракат дорем ки тоҷикоро дастгирӣ кунем. Қадаре ки тавонем тоҷикоро дастгирӣ кунем ва ба навор бигирем ва дар канали Самбои ТВ Екатеринбург навороро гузаронем ки тамоми Тоҷикистон, тамоми тоҷикое ки дар тамоми рӯи дунё ҳаст иро тамошо кунад. Манамон ба навин камераи панасони дар канали Самбои ТВ Екатеринбург мусобиқаи мешавад ба навор мегирем. Третий раунд. Поддержим бойца! Як акай боря палвон омадагия чемпион мир ина омадагия тоҷикоро дастгирӣ кардааст. Қати фарзандош. Гап нест акай боря. Зинда боши. Саломат бошен, бо диққат бошен ва интизор шавем ки мо ин боё видеои боя дар канал партем ва шумо тамошо кунед. Ташаккури зиёд ба диққататон. Амикар бихризи доре. тамоми инҳо бародари тоҷикмон ки дар ин ҷо баромад дора, ҳама инҳо дастгирӣ карда истодаанд. ҳама инҳо мухлис. Дар ин ҷо чемпиони Тоҷикистон Шавқатбой ҷои аввалро гирифт ва рафиқи худро дар ҳаштум раунд